Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз сешанбе, 13 феврал аст ва ҳоло шуморо бо муҳимтарин хабару ҳодисаҳои рӯз шинос мекунем, ки хабарнигорони Радиои Озодӣ дар Тоҷикистон ва Прага омода карданд. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. Раиси ҷамъияти тоҷикони Самара гуфт, муроҷиати баҳсбарангези ӯ ба муҳоҷирон дар бораи ҷанги Украина ба хотири як паёми мақомоти Русия буд. Муовини раиси ноҳияи Восеро паси панҷара андохтанд. Алихон Худоёрзода барои қонуншиканӣ дар тақсими замин ба 6,5 соли зиндон маҳкум шуд. Парванда бо тасдиқи фикри гурӯҳ ба суд муравон кардем, бо ҳукми суд бо муҳлати 6 сол 6 моҳ аз озодӣ маҳрум карда шуд. Дар Тоҷикистон дар як сол ҳазорон соҳибкору тоҷир корро бас карданд. Баъзеҳо барои музди беҳтар ба Русия рафтанд. Сабаб чист? Як тараф аренда, иҷора пулӣ, дуюм тараф пули свет, пули об. Як сол баъди боздошти муовини раиси ноҳияи Восе дар ҷануби Тоҷикистон, ахиран ҳукми додгоҳи ӯ содир шуд. Ӯро бо иттиҳоми баромадан аз ҳадди ваколати мансабӣ ба 6,5 соли зиндон маҳкум карданд. Бархе ҷузъиёти ҳукми Алихон Худоёрзодаро ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода хулоса мекунад. Додгоҳи ноҳияи Восе муовини пешини раиси ин ноҳия Алихон Худоёрзодаро ба айбномаи баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ ба 6,5 соли зиндон маҳкум кард. Дар нишасти хабарӣ ҷузъиёти парвандаи ӯ оварда нашуд, вале тахмин меравад, ӯро ба тақсими нодурусти замин гунаҳкор донистаанд. Назари ӯ, вакил ё пайвандонаш ба ин ҳукм дастрас нест. Нисбати муовини раиси ноҳия Худоёрзода Алихон Қурбонович дар содир намудани ҷиноят парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардагӣ буд. Парвандаи ҷиноятӣ аз ҷониби мақомоти прокуратураи ноҳия мавриди тафтиши қарор гирифт. Парванда бо тасдиқи фикри гурӯҳ ба суд муравон кардем, бо ҳукми суд бо муҳлати 6 сол 6 моҳ аз озодӣ маҳрум карда шуд. Алихон Худоёрзода моҳи феврали соли 2023 боздошт шуда буд. То он вақт вай муовини раиси ҳукумати ноҳияи Восе дар масъалаи сохтумон ва ҳамзамон раҳбари ҳайати давлатии тақсими замин буд. Муфаттишон фаъолияти ӯро аз соли 2017 ба ин сӯ тафтиш кардаанд. Худоёрзодаи 58 сола моҳи июни соли 2017 муовини раиси ноҳияи Восе таъин шуда буд. Ӯ дар ин симат то моҳи феврали соли 2023 кор кардааст. Дар минтақаи Кӯлоб бори аввал нест, ки муовинони раиси як ноҳия дар бахши сохтумону тақсими замин боздошт мешаванд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Восе. Он гуна ки ҳамкорам гуфт, бори аввал нест, ки дар ҷануби Тоҷикистон мақомоти баландпояи маҳаллӣ барои сӯистифода аз мақом ё ришвахорӣ ба зиндон маҳкум мешаванд. Яке аз онҳо Баҳром Иноятзода, раиси собиқи шаҳри Кӯлоб буд, ки соли 2020 бо гуноҳи сӯистифода аз мансаб ва ришвагирӣ ба 12 соли зиндон маҳкум шуд. Раҳбари ҷамъияти тоҷикони Самара як паёми баҳсбарангези савтиашро, ки муҳоҷиронро ба ташвишу изтироб андохт, шарҳ дод. Дар як муроҷиати 9-дақиқаӣ, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ мечархад, Суннатулло Назриев аз номи мақомоти вилояти Самара ба муҳоҷирони тоҷик мегӯяд, бояд то 25 феврал ба комиссариатҳои ҳарбӣ рафта, барои, ба гуфташ, пайвастан ба амалиёти ҳарбӣ дар Украина қарордод банданд. Ҳамкорони мо то куҷо воқеият доштани ин паёмро таҳқиқ карданд ва Мирзонабӣ Холиқзод дар студия бо мо аст. Мирзонабӣ, салом. Лутфан дар бораи муҳтавои ин паём мегуфтед, ки мавзӯъ барои бинандаҳои мо рӯшан шавад. Бале, хирамон ва салом. Дар ин паём, ки бештар дар Ватсап мечархад, Суннатулло Назриев, раиси ҷамъияти тоҷикон, мегӯяд, дар ҷаласаи дар Самара мақомоти ин вилоят аз ӯ хостанд, ба тоҷикистониёне, ки шаҳрвандии Русияро доранд, берасонад, ки барои бастани қарордод бояд ба комиссариатҳои низомӣ ҳозир шаванд, дар акси ҳол аз Русия хориҷ мегарданд, берун карда мешаванд. Дар идомаи суҳбат раиси ҷамъияти тоҷикони Самара аз номи мақомоти вилоят мегӯяд, онҳо ду роҳ доранд. Ҳоло биед, порчае аз суҳбаташро бо ҳам мешунавем. Ин таклиф аз ҷониби хушомадагие, ки ҳатман ҳаминро фаҳмонем: муҳоҷирони тоҷик, ки гражданини Россиян, ай 25 то 60 солара кадоме ҳаст, марҳамат, рафта рӯйхати барои рафтани контракт кунанд. Агар ҳамин кор нашавад, 1 март сар мекунад рейда. Ана фаҳмонед, ки ду вариант ай. Як вариант ҳамин аст, ки Ё ин ки мебиёнд, заключать мекунанд контракт, Украина мераванд, ё ин ки меқапанд пожизненный депортация, оиладор боша, оилаш қади ҳамаш якҷоя. Мирзонаби, оё дар суҳбат бо Радиои Озодӣ худи Суннатулло Мирзоев гуфтаҳояшро чӣ хел шарҳ дод? Манзураш чи аст аз ин гапҳо? Бибинед, Суннатулло Мирзоев дар суҳбат бо Радиои Озодӣ рӯзи 12 феврал гуфт, дар воқеъ дар Самара чунин як ҷаласае дар бораи амалиёти махсуси ҳарбӣ баргузор шудааст. Медонед, ки Русия дар ҷанг Украинаро чунин ном мебарад. Дар ин ҷаласа эҳтимоли оғози як рейд ё тафтиши фарогире дар сохтамону мағозаҳо огоҳ кардаанд. Аммо Суннатулло Мирзоев иддао мекунад, ки ӯро муҳоҷирон нодуруст фаҳмиданд ва ҳадафаш даъват ба ҷанги Украина набуда. Акои Мирзонаби? Бале, ин муроҷиат ба гуфтаи ӯ танҳо ба тоҷикистононе рабт дошт, ки шаҳрвандии Русияро доранд ва бо талаби мақомоти Русия бояд худро дар қайди ҳарбӣ гузоранд ва ӯ хост онҳоро огоҳ кунад. Аз ҷумла вай мегӯяд, ман даъват надорам, ман огоҳ карда истодам, ки ҳамчун раиси ҷамъият дар ҷаласа ширкат доштам ва то 1 март бояд ҳамин корро иҷро кунед. Аммо бархе муҳоҷирон мегӯянд, муроҷиати раиси ҷамъияти тоҷикон чун даъват ба ҷанг садо дода, дар он на фақат ба шаҳрвандони Русия, балки умуман ба муҳоҷирони тоҷик муроҷиат шудааст. Аз ҷумла Холназар Давлаталиев, як муҳоҷири 34-солаи тоҷик, ки дар Самара сабти ном, яъне иқомати доимӣ дорад, мегӯяд, аз ин паём нигарон аст, чун намехоҳад, ки ӯ ва ё ягон бародари тоҷикро ба ҷанг баранд ва қурбонӣ кунанд. Ба қавли ӯ, паёми раиси ҷамъият як нав фишор ба тоҷикон аст, то барои хидмат дар артиши Русия ва ҷанг розӣ шаванд. Даъвати мақомоти Самара аз муҳоҷирони тоҷик барои пайвастан ба артиш дар ҳолест, ки дар ин ва дигар минтақаҳои Россия моҳҳост тафтишҳои муҳоҷирон идома дорад. Мақомоти Россия дар ин рейдҳо муҳоҷиронеро, ки шаҳрвандии Русияро доранд, барои даъват ба артиш сабти ном мекунанд. Ширкат дар ҷангҳои бегона барои тоҷикон ҷиноят аст, вале тибқи қонунҳои Русия хидмати ҳарбӣ барои шаҳрвандони ин кишвар ҳатмӣ будааст. Ташаккур. Ҳамкора Мирзонаби Холиқзод дар бораи як паёми баҳсбарангези раиси ҷамъияти тоҷикони Самара суҳбат мекард, ки баёнгари ҷалби бештари тоҷикон ба ҷанги Русия дар Украина аст. Дар як соли гузашта, бино ба омори расмӣ, ҳазорон соҳибкор дар Тоҷикистон аз тиҷорат даст кашиданд ва ё ба фаъолияташон хотима доданд. Бахусус соҳибкорони хурду миёна, ки барои иқтисоди кишвари фавқулода муҳим ҳастанд. Дар як нишасти Кумитаи давлатии сармоягузорӣ дар Душанбе хабарнигорон аз раиси ин кумита пурсиданд, ки сабаби ин тамоюли нигаронкунанда чист? Сарнози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло ҳам дар ин нишасти хабарӣ ҳузур доштанд. Билет дорам Россия барои зиндагиро беҳтар кардан. Исломбек Ёдгоров чанде пеш кори тиҷоратро қатъ кард ва фаъолияти соҳибкории худро барҳам дод. Ӯ мегӯяд, қариб 2 сол ба тиҷорати маводи доруворӣ машғул шуд, вале чандин монеа дар ин роҳ корашро мушкил карду ӯ билохира муҳоҷиратро интихоб кард. Дорухона доштам. Як тараф аренда, иҷора пули, дуюм тараф пули свет, пули об, санэпидемстансия, дигар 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 дигараш. Дар як соли гузашта мисли Исломбек бештар аз 21 ҳазор соҳибкор ба фаъолияти худ хотима доданд. Аз ин теъдод наздики 1000 нафар шахсони ҳуқуқӣ ва беш аз 20 ҳазор соҳибкорони инфиродӣ буданд. Масъулини Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ гуфтанд, аксар соҳибкорон шева ё тарзи кори худро дигар карданд. Аз ҷумла, ба гуфтаи ӯ, аз фаъолият бо патент ба шахси ҳуқуқӣ гузаштанд ва дар натиҷа омори соҳибкорони инфиродӣ кам шуд. Агар як қисмати муайяни ҳамин соҳибкоро аз ҳисоби фаъолият накардан ба муҳлати дарозу, лекин дар қайд ҳастанд, лекин фаъолият намекунанд, вақте ки мо ина мисол ниҳодҳои дахлдор мебинанд, онҳоро аз ҳамон рӯйхати соҳибкоро берун мекунанд. Дуюм сабабе ки мисол барҳамхӯрӣ пайдо мешавад, ин аслан барҳамхӯрӣ нест, ин аз гузаштан аз як намуди фаъолияти соҳибкорӣ ба намуди дигар аст. Ба гуфтаи раиси Кумитаи сармоягузорӣ, ҳамчунин дар як соли гузашта фаъолияти бештар аз 33 ҳазор соҳибкоронро сабт карданд. Мақомот мегӯянд, ба соҳибкорону сармоягузорон имтиёзҳои зиёд доданд ва санҷиши тоҷирон аз 27 ба 23 адад поён омад, чизе ки ба гуфтаи соҳибкорон пурра риоя ва назорат намешавад. Беҳад мушкил аст. Андоз аз соли 2023 30% баланд шуд. Дар ҳоли ҳозир дар кишвар 350 ҳазор субъекти соҳибкорӣ сабти ном шудаанд. Таҳлилгарон мегӯянд, бахши соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ дар Тоҷикистон ба ислоҳоти фарогир ниёз дорад. Мавҷуд набудани ягон намуд дастгирӣ барои соҳибкорон, шарт нест, ки ба онҳо ягон субсидия, ягон маблағгузориш карда шавад. Агар ки ягон сабукии фискалӣ, яъне ки сабук кардани фишори андозӣ мебуд, соҳибкорон, шумораи ками онҳо фаъолияти худро қатъ мекарданд. Тоҷикистон аз замони ба даст овардани истиқлол барои иқтисоди заифу монеагузориҳои зиёд ба фаъолияти озоди соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ танқид мешавад. Иттифоқи меъморони Қазоқистон даъват дорад, ки ҳангоми тарҳрезии биноҳо дар минтақаҳои зилзилахез назорату таваҷҷӯҳ бештар шавад. Ба гуфтаи коршиносон, заминларзаи сахти моҳи январ нишон дод, ки хадамоти изтирории шаҳр на танҳо ба зилзила, балки ба рафъи оқибатҳои эҳтимолии он ҳам омода нестанд. Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш медиҳад. Аз ин бинои истиқоматӣ, ки дар ҷои корхонаи консервабарории Алмато қомат афрохтааст, сокинон ба қавли мурчахона ё серодамтарин бинои Қазоқистон ном мебаранд. Ширкати бинокор бо харидани замини корхона нақша дошт инҷо 57 бинои 17 ошёна бунёд кунад. Бо дахолати вакилони парлумон шумораи сохтмон ва ошёнаҳо камтар карда шуданд, вале сифати биноҳо ҳамоно зери суолу шубҳа аст. Ҳоло ман ба шумо хатарноктарин биноҳоро нишон медиҳам. Ин маҷмӯи биноҳои Рамз Сити аст. Ҳоло ман ба шумо сурати чӣ тавр сохта шудани ин биноро нишон медиҳам. Ба монолити рехтаи оҳану бетонии он нигаред. Байни деворҳо пур карда нашуданд, он холӣ мондааст. Сабаб ин аст, ки бетонро баъди барфи сахт рехтанд, яъне аз барфу ях пок накарда бетон рехтанд. Дар ин бино ҳанӯз касе зиндагӣ намекунад, аммо қисме аз хонаҳо фурӯхта шудаанд. Бархе аллакай хонаҳои худро пок мекунанду ба кӯчбандӣ омодагӣ доранд. Онҳо умед доранд, ки вазъ ба он ҳадде, ки дар навори пурсарусадо нишон дода шудааст, бад нест. Намояндагони ширкати бинокор талош доранд муштариёнро ором кунанд. Ба гуфтаи онҳо, дар ҷараёни сохтмон мушкил ҷой дошт, аммо камбудиҳо бартараф шуданд. Дар ҳамин ҳол Иттифоқи меъморони Қазоқистон ҳам ба мушкил дар сифати баландошёнаҳои Алмато рӯ овардааст. Дар ин ниҳод гуфтанд, дар кодекси нави бинокорӣ, ки ҳоло дар парлумон баррасӣ мешавад, ба масъалаи таррезии биноҳои навсохт дар минтақаҳои зилзилахез диққати кам дода шудааст. Ҳамчунин, ба гуфтаи коршиносон, дар Алмато бояд сифати сохтмони тамоми биноҳо санҷида шаванд. На мой взгляд, сейчас очень важно Ба назари ман, ҳоло хеле муҳим аст, ки як санҷиши куллӣ дар тамоми иншоот гузаронида шавад. На танҳо биноҳои кӯҳна, ки аллакай муҳлати худро гузарониданд, балки биноҳои нав, махсусан биноҳое, ки серодаманду дар як муҳлати кӯтоҳ сохта мешаванд. Вы уже о них прекрасно знаете. Ин далелро, ки дар сохтмони бархе аз биноҳои Алмато бедиққатӣ ҷой дорад, ҳукумати шаҳр ҳам эътироф мекунад. Ин ниҳод пайваста рӯйхати биноҳои истиқоматиеро таҳия мекунад, ки хариданашон тавсия дода намешавад. Ҳоло дар шаҳр 45 биное будааст, ки иҷозаи пурраи сохтмонро надоранд ё бо иштибоҳу камбудӣ бунёд шудаанд. Раҳбарони ширкати барқи тоҷик гуфтанд, ки маълум нест, кай лимити нерӯи барқ аз байн бардошта мешавад ва мардум шабонарӯзӣ бо он таъмин мешаванд. Муҳаммадумар Асозода, раиси ширкат, имрӯз дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, аз байн бардоштани лимит ба ҳаҷми маҷрои об ба обанбори Норак ва вазъи ҳаво вобаста аст. Ва бо ҳамин 15 дақиқаи барои барномаи мо ҷудошуда ба охир мерасад, вале хабарҳои аз ин бештарро, бинандагони азиз, метавонед аз вебсайти озодӣ.орг дастрас намоед. Ҳамчунин саҳифаҳои моро дар шабакаҳои Фейсбук, Инстаграм, Тикток ва Одноклассники пайгирӣ кунед. Агар хабар ва ё аксу наворе доред, бароямон фиристед. Бехабар намонед.